дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. духтари тоҷике ки бо дастонаш роҳ мегашт дар Владикавказ ройгон ҷарроҳӣ шуду ба по хест. қимати чипта ба Русияро фавран коҳиш диҳед. ҷаласаи изтирории мақомоти тоҷик. роҳи Душанбе-Чаноқ боз шуд. ҳушдори АРС аз масъулияти дигарбора. дар расадхонаи астрономияи байналмилалии Санглох ситораҳои фавқулнав таҳқиқ гардиданд. аз 17 дараҷа гармӣ то 30 дараҷа сардӣ пешгӯии обу ҳавошиносон. бо кӯмаки як табиби моҳир аз Владикавказ духтари 13-солаи тоҷик ба по хест. мавлуда ки ҳамагӣ 13 сол дорад дар тоҷикистон бо дастонаш роҳ мерафт. ӯ имкони рост кардани қадди худ ва роҳ гаштан бо пойро надошт. видеои роҳгардии ғайримуқаррарии мавлуда ба шабакаҳои иҷтимоӣ роҳ ёфт ва намояндагони як бунёди хайриявӣ ки номи он зикр нашудааст наворо ба Казбек Кудзаев, табиби моҳире дар Владикавказ ирсол намуданд. ин пизишки номи изҳори омодагӣ кард ки ройгон ин духтари тоҷикро ҷарроҳӣ мекунад ва ба по мехезонад. гуфта мешавад хароҷоти сафари мавлуда ва волидони ӯро як табиби тоҷик ки номи ӯ низ зикр нашудааст ба ӯҳда гирифтааст ва ин хонавода ба Владикавказ сафар намуда ва аллакай мавлуда ҷарроҳӣ шудааст. ба гуфтаи Казбек Кудзаев амалиёти ҷарроҳӣ душвор сурат гирифт ва ӯ давоми 4 соат ҳарду пои ин навразро ҷарроҳӣ кард. ба таъкиди ӯ мавлуда дар ояндаи наздик метавонад бемамоният ҳаракат кунад. барои пурра барқарор шудани сиҳати мавлуда ӯву волидонаш бояд то як муддати дигар дар Владикавказ ба сар баранд. агентии авиатсияи граждании Тоҷикистон ва дигар ниҳодҳои марбут аз ширкатҳои ҳавопаймоӣ хостанд ки нархи чипта ба Русияро фавран коҳиш диҳанд. мақомоти тоҷик ҷаҳиши нархи чиптаи ҳавопаймо дар масири Тоҷикистон Русияро бепоя хонда хостори ислоҳи фаврӣ вазъ шуданд. ҳудуди 10 рӯзи охир мушоҳида мешавад ки қимати билетҳо дар хатти парвозҳои Тоҷикистон Русия якбора баробар боло рафтааст. дар агентии авиатсияи гражданӣ ва ҳам хадамоти зидди инҳисории назди ҳукумат ба Спутник Тоҷикистон гуфтанд ки афзоиши нарх аз сӯи ширкатҳои ҳавонавардӣ асос надорад. аз ин хотир онҳо бояд нахуст қимати билети ҳавопайморо коҳиш диҳанд ва сипас беш аз ҳад ва ғайримантиқӣ боло бурдани қиматро тавзеҳ диҳанд. дар ин робита идораҳои дахлдори ҳукуматӣ дар агентии авиатсияи гражданӣ як нишасти изтирорӣ баргузор карданд. дар ин нишаст Икром Субҳонзода, раиси агентӣ, Сафарали Қурбонзода, муовини аввали хадамоти зиддиинҳисорӣ назди ҳукумати Тоҷикистон ва намояндагони ширкатҳои ҳавопаймои Уральские авиалинии, Ютейр, Сибир, Северный ветер ва Сомон Эйр ки аз Тоҷикистон ба Русия парвоз мекунанд ҳузур доштанд. мо аз намояндагони ширкатҳои ҳавопаймоӣ қатъан хостем ки болобарии ғайримантиқии нархи билетҳоро хотима диҳанд. онҳо дар ҷараён гузошта шуданд ки агар қиматҳоро коҳиш надиҳанд, агентии авиатсияи гражданӣ иқдомоти муносиберо барои анҷоми парвозҳои муназзами онҳо дар оянда анҷом хоҳад дод, гуфт манба. ин идора ҳамчунин номаи расмӣ ба мудирони кулли ширкатҳои ҳавопаймоӣ ирсол кардааст ки дар он онҳо хостори коҳиши фаврии нархи билети ҳавопаймо шуданд. агентии авиатсияи гражданӣ дар ин нома бори дигар ба ширкатҳои ҳавонавардӣ ёдовар шудааст ки билетҳои рафту баргашт миёни Тоҷикистон ва Русия набояд беш аз $500 фурӯхта шавад. ширкати АРС ки масъули пулчинӣ ва нигоҳдории роҳи Душанбе-Чаноқ мебошад, аз барқарор шудани ҳаракати яксамта дар ин масир хабар дод. ҳаракати яксамта дар роҳи Душанбе-Чаноқ бо фосилаи 2 соат аз ҳарду ҷониб оғоз гардид, хабар медиҳад ширкати АРС. манбаъ мегӯяд феълан вазъ нисбатан мӯътадил мебошад, аммо соатҳои наздик мумкин аст роҳ боз масдуд шавад. бориши барф хеле пуршиддат буда бо мақсади таъмини бехатарии шаҳрвандон ва пурра бартараф намудани оқибатҳои тармафароӣ шояд аз соати 17 ҳаракати нақлиёт боз маҳдуд гардад, омадааст дар иттилоия. феълан вазъ дар минтақаи километри 48 ва 73 роҳи Душанбе-Чаноқ нисбатан мураккаб арзёбӣ мегардад ки бориши барф ва тармафароӣ дар он ҷо зиёд мебошад. барқарории ҳаракат дар ҳолест ки аз соати 5 ба вақти маҳаллӣ ҳаракати нақлиёт дар роҳи мошингарди Душанбе-Чаноқ масдуд шуда буд. дар ҳамин ҳол кумитаи ҳолатҳои фавқулоддаи Тоҷикистон гуфт ки дар 8 хат сайр хатари фаромудани тарма ва сангрезӣ зиёд аст.
аз тарафи олимони институти астрофизикии Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон дар расадхонаи астрономии байналмилалии Санглох 384 соат мушоҳидаҳои ситораҳои фавқулнав гузаронида шуда 6000 тасвирҳои рақамӣ коркард гардиданд. хабар медиҳад Амид Ховар бо истинод ба Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон. Институти астрофизикии Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон таи 2 сол аст ки ба таҳқиқи ситораҳои фавқулнав машғул буда, он дар ҳамкорӣ бо расадхонаи астрофизикии Қрим ба роҳ монда шудааст. Бояд зикр кард ки мушоҳидаи ситораҳо дар расадхонаи Санглох дар даврони соҳибистиқлолии Тоҷикистон якумин бор ба роҳ монда шуд ва барои чунин мушоҳидаҳои фаъол расадхона ба барномаи байналмилалии PSNET ки аз тарафи расадхонаи миллии астрономии Ҷопон ташкил шудааст ворид гардид. Чунин мушоҳидаҳо барои тадқиқи ҷараёнҳо вобаста ба даркиши ситораҳои нав ҷиддӣ буда дар муаммои пайдоиши ситораҳо саҳм мегузоранд. Ногуфта намонад ки дар чунин соҳа мутафаккири бузурги Шарқ Абуали ибн Сино таҳқиқот бурдааст ва ӯ барангезиши ситораи фавқулнавро дар китоби Алшифо тасвир карда далелҳои онро тавсиф кардааст. Имрӯзҳо ин ситора бо номи CN Supernova 1006 ба қайд гирифта шуда, тавсифи амиқ оид ба ситораи нав саҳми бузурги Абуали ибн Синоро дар ҷодаи илмҳои табиатшиносӣ тасдиқ менамояд. дар Тоҷикистон ҳавои абрноку тағйирёбанда ва бориши барфу борон пешгӯӣ мешавад. дар вилояти мухтори Кӯсони Бадахшон ҳавои тағйирёбанда асосан бебориш дар назар буда танҳо шабона, дар ноҳияҳои алоҳидаи ғарбии вилоят бориши сусти барф ба амал меояд. хабар медиҳад агентии обу ҳавошиносии Тоҷикистон. дар вилояти Суғд ҳавои тағйирёбанда асосан бебориш дар назар буда, танҳо шабона ва саҳаргоҳон дар ноҳияҳои алоҳидаи кӯҳӣ бориши сусти барф ба амал омада тормех мефарояд. ҳаво дар водиҳо шабона аз 2 дараҷа хунук то 3 дараҷа гарм, рӯзона 7-12 дараҷа гарм шуда, дар ноҳияҳои кӯҳӣ шабона 2-7 дараҷа хунук, рӯзона аз 1 дараҷа хунук то 4 дараҷа гарм мешавад. агентӣ гуфтааст ки ҳавои вилояти Хатлон низ тағйирёбандаву бебориш шуда дар баъзе ноҳияҳо тормех мефарояд. дар шаҳру ноҳияҳои тобеи марказ ҳавои тағйирёбанда шуда, шабона ва саҳаргоҳон дар ноҳияҳои алоҳида бориши борон барф ба амал омада, рӯзона асосан бебориш дар назар буда туман мефарояд. ҳаво дар водиҳо шабона аз 1 дараҷа хунук то 4 дараҷа гарм, рӯзона 10-15 дараҷа гарм, дар ноҳияҳои кӯҳӣ шабона 4-9 дараҷа хунук, рӯзона аз 2 дараҷа хунук то 3 дараҷа гарм мешавад. дар шаҳри Душанбе ҳавои қисман тағйирёбанда шуда, шабона ва саҳаргоҳон дар баъзе ҳолатҳо бориши сусти борон ба амал меояд. рӯзона бебориш шуда тормеғи тунук мефарояд. ҳаво шабона 0-2 дараҷа гарм, рӯзона 13-15 дараҷа гарм мешавад. барномаи иттилоотии хабар аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.